Алейкум, хуш омадетон. То сурат нагиретон, наметавонетон. Ширинӣ буги, номи чӣ буд? Канафе. Ассалому алейкум, хуш омадетон. То сурат нагиретон, наметавонетон. Якта сурат мегиретону баъдан бошад ресторан ва марҳамат. Ман шумо якта сурат багирифтам, онам ки як бор дигар, як, ду, се, як, ду, се. Хуш омадетон. Антепан. Ассалому алайкум, бародарои азиз, аз дили Тоҷикистон, пойтахт. Ина байрақи Тоҷикистон бо байрақи Туркия. Ина, бародаро, чӣ хеле гуфтам, тамоми хӯрокҳо дар инҷа ҳаст. Ина ки мо мебурем, бо болода ҷои нишаст дора, бародаро. Ина ин тараф поёнам ҷои нишаст, ба фикрам, бо ин тараф болоам. Ина ки як ҷоя мебурем, болоша мебинем. Чӣ гуфтем, як ҷоя мерем. Ина ҳет, ана инҷа ҷои шиштанаш, бародаро. Ана иҷода меброӣ. Саломат бошед, саломат бошед. Салом алейкум, зинда бошед. Салом алейкум, зинда бошед. Ана беҳтарин ҷо, беҳтарин макон. Меоин инҷа, хӯрокҳои туркӣ, мақсад оилавӣ меоин, ҳама каса шиштан ба ҳазур. Ина шумо дидан кинед, ина, бародаро, инҷа меоем, инҷа. Бо иштиҳои таом. Зинда бошед, зинда бошед. Хай, инҷа мақсад хонача, хонача, чӣ ки мегӯянд, комната, комнатаҳои отдельно, отдельно, вип чор, инам хеле ҷо, вип як, вип ду, вип се, вип чор. Ина хӯрокҳошо бинед, ҳаловат бибаред. Ина бовар ки, беҳтарин, беҳтарин хӯрокҳои туркӣ. Зиндаву сарбаланд бошед. Иншоалло ки ҳаминҷо одем. Ина маҳрамат ки, бародарои азиз, рости гап, ман ҳамхели авқота якум бора хӯрдам, хеле. Бовар ка, ҳаловат буд. Ма бори аввал хӯрдам, айнамҷа кули блогеро сарҷама хӯрдесем, ҳамун таомошон якта якта. Хай, мега, шунидан кай бувад монанди дидан. Як бор биёем, таоморо бичашем. Ному шӯрбо аку гуфт ки чия, гуфт шӯрбо, ака намедонам чӣ хеле шӯрбо. Бародаро, шӯрбои туркиро хӯрдем, бениҳоят шӯрбои туркӣ. Хай, дидем. Ина шашлик, шашликоро хӯрдӣ ё ки не? Не, ба Худо, Хара мега. Леки вақти бетоқат. Ширинӣ буги, номи чӣ буд? Канафе, канафе. Ҳақиқат туркӣ, ҳақиқат намедонам чӣ мешавад тоҷикӣ. Анаки ита мекунем, бисмиллоҳи раҳмон раҳим, мегирем, оно мечашем, аби шумо. Чима? Ай баути тайёр бошед. Ина кофеи туркӣ, ина раисҷон, чӣ қадр кофеошон? Беҳтарин, беҳтарин. Хӯрокошон, хӯрокошон. Ина, бародарон, бо ина коферо дар алов. Ина, бародарон. Зинда бошед. Беҳтарин, ташаккур, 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 бародарои ман. Раис Дилшодҷон. Беҳтарин вақта. Мана ай кофеаш маълум ки чӣ кепи ҳастем. Алов дар гирдиса, алов дар гирдиса. Ина алов шуд. Дӯстони азиз, бори дигар ҳамон нафароне ки имрӯз қадам анҷом аз блогерон сар карда то ҳамон ёру дӯстоне ки мо дӯсташон медорем, он нафароне ки тараф қадр кардан шудашаи ин тарафхонаи барномаро. Тарафхонаи мо ном дорад Антепан Кунефе. Ҳамарӯза аз соати 8 субҳ то 3 шаб қариб ки дам намегиранд, ҳамашам барои хурсандии шумо, дӯстон. Ҳамарӯза интизор ҳастем. Хадамотон нури дида, тоҷ бар сар. Наргиз, я бы хотел, чтобы мы все похлопали самим себе. Барои меҳмонон, барои худатон як қарсаки баланд занед. Хуш омадед, хадамотон нури дида, тоҷ бар сар.